хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 27 декабр дар Паём ТВ. дар 10 рӯзаи ахири моҳи декабр дар остонаи соли нав дар Тоҷикистон нархи биринҷ боло рафт. имрӯз дар душанбе нархи миёнаи 1 кило биринҷ на камтар аз 20 сомониро ташкил медиҳад. ин назар ба ҳамин давраи соли гузашта 5 сомонӣ зиёд аст. дар бораи ҳосили шолӣ дар соли 2022 то ҳол маълумот нест, аммо дар соли 2021 дар кишвар 140 000 тонна ҳосили шолӣ ҷамъоварӣ шудааст. таи 5 соли охири истеҳсоли биринҷ дар Тоҷикистон ҳамасола афзоиш меёбад. агар дар соли 2017 кишоварзони ҷумҳурӣ 95 000 тонна ҳосил ҷамъоварӣ карда бошанд, пас аз 5 сол ин рақам 45 000 тонна афзуд. аз ҷиҳати ҳосили биринҷ Тоҷикистон дар қатори кишварҳои Австралия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Миср, Корея, Уругвай, Испания ва ғайра дар қатори 10-гонаи беҳтарини ҷаҳон қарор дорад, ки аз 1 гектар аз 7 то 10 тонна биринҷ гирифта мешавад. сарфи назар аз нишондиҳандаҳои хуб, нархи биринҷ имсол боло рафта, тамоюли қиматшавӣ идома дорад. яке аз навъҳои маъмул ва нисбатан арзони биринҷи юбилейнӣ, ки 10-12 сомонӣ арзиш дошт, ҳоло 1 килош бо нархи 17 сомонӣ ба фурӯш меравад. Тоҷикистон бо умеди тавлиди худаш воридоти биринҷро кам мекунад. биринҷро аз даҳҳо кишвари ҷаҳон Чин, Вьетнам, Таиланд, Ҳиндустон, Русия ва ғайра мехарад. аммо асосан Тоҷикистон биринҷро аз Қазоқистон ворид мекунад. бино ба маълумоти агентии омор, Тоҷикистон дар соли 2021 аз Қазоқистон ба маблағи 10,5 миллион доллар ҳудуди 39 000 тонна ва аз Русия ба маблағи 1,4 миллион доллар ҳудуди 4,8 000 тонна биринҷ харидорӣ кардааст. дар Тоҷикистон дар як сол ба ҳар сари аҳолӣ 14 кило шолӣ истеҳсол мешавад. дар ҳамин ҳол истеъмоли миёнаи ҷаҳонии биринҷ барои як нафар дар як сол қариб 57 кило аст. ба ҳамин тариқ дар Тоҷикистон барои пурра қонеъ гардонидани талаботи аҳолӣ шолӣ намерасад. бонки миллии Тоҷикистон аз ба итмом расидани муҳлати иҷозатномаи ду низоми пардохтӣ MoneyGram Payment системи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бест хабар дод. бино ба маълумоти маркази матбуотии Бонки миллии Тоҷикистон, бо қарори риёсати Бонки миллӣ ба далели ба итмом расидани иҷозатномаи моҳи августи соли 2019 ба ин ширкат дода шуда қатъ карда шуд. мубодилаи тиҷоратии дуҷониба миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар 11 моҳи соли 2022 ҳудуди 903 миллион долларро ташкил дод. ба иттилои агентии омори Тоҷикистон, ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2021 26,7% бештар аст. Тоҷикистон ба Ӯзбекистон бештар ашёи хом, алюминии аввалия, қувваи барқ, нахи пахта, маъдан, семент, чарми хом, пила, абрешими хом, инчунин матоъҳои гуногун, нӯшокиҳои спиртӣ, қолин ва ғайра содирот мекунад. аз Ӯзбекистон маҳсулоти тайёри насоҷӣ, гази табиӣ, нуриҳои минералӣ, пластмасса, пойафзол, маснуоти сафолӣ, металлҳои ранга, таҷҳизоти электрикӣ ва механикӣ ворид карда мешаванд. дар ҳамин ҳол агентии омори Ӯзбекистон хабар додааст, ки Тоҷикистон миёни кишварҳое ки саҳми зиёди содирот ба Ӯзбекистонро доранд, дар ҷойи шашум қарор дорад. таъкид шудааст, ки мубодилаи мол миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон пас аз ба сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев беш аз 7 маротиба афзудааст. агар дар соли 2016 каме бештар аз 70 миллион доллар молу коло миёни ду кишвар мубодила шуда бошад, дар соли 2022 ба беш аз 500 миллион доллар расидааст. нархи арз. ҳафтаи равон дар бозори нақди Тоҷикистон мубодилаи асъор бо афзоиши қимати рубли Русия оғоз гардида, феълан ин раванди гароншавӣ идома дорад. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, имрӯз 27 декабр арзиши миёнаи 100 рубли русӣ 14 сомониву 70 дирам шуд. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 8 дирам эълон кард. қурби миёнаи фурӯши 100 евро аз ҷониби Бонки миллӣ 1084 сомониву 4 дирам барои имрӯз муайян шуд. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни Бонкои Лондон 1805 доллару 87 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 84 доллару 55 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad Oil New York 79 доллару 35 сент муомила шуд.